раиси кумитаи дин ва танзими анъана мегӯяд ифтор бояд дар доираи оила гузаронида шавад. То имрӯз қонуни танзим дар бораи он маҳдудияте пешбинӣ накардааст. Сулаймон Давлатзода раиси кумитаи дин рӯзи 21 апрел дар парлумон дар бораи ворид намудани тағйири иловаҳо ба кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ баромад кард. Давлатзода баъди берун шудан аз ҷаласаи парлумон ба хабарнигорон гуфт, ифтор бояд танҳо дар доираи оила гузаронида шавад. Сулаймон Давлатзода аз ин бештар шарҳ надод ва нагуфт ки чаро маъракаи ифтор бояд танҳо дар доираи оила гузаронида шавад. Сокинон ба ин гуфтаи раиси кумитаи дин назарҳои мухталиф доранд. ҳар як шахс вобаста дар доираи оила мешавад ки дар ҳамсояҳо файрод мекунӣ. ҳар як шахс вобастаи дороиша ё вобастаи имконоти худша дар фарқ надорад, ё ки дар оила мекунӣ, ё ки дар ҳамсоя мекунӣ. ҳамсояи хуб ҳамин беҳтарина ҳамсояро бо гап занӣ. ифтор мекунӣ, ҳам камбағалои ҳамсоят мети дига тамом, ҳама савози ҳама ин кора медафса. Яъне даъват намекунӣ? Даъват намекунӣ, не. доираи оила аки ҳамарӯза ифтор ҳам худ ифтор мекунӣ хонада. ягон чӣ надора не ки мисол бо ака берун ай оила и хуб айда савобаш зиёд ай касе ки меда ҳамус барои хотири савобаш мена. ҳамасола бо фарорасии моҳи рамазон ки бештари сокинон дар тоҷикистон рӯза мегиранд, бархе сокинон маросими ифтор баргузор мекунанд. тарабхона ва ошхонаҳои пойтахт низ барои гузарондани ифтор ба сокинон шароит пешниҳод мекунанд. солҳои қабл барои гузарондани маъракаи ифтор ҳеҷ маҳдудияте ҷорӣ нашуда буд. танҳо соли гузашта шӯрои уламои тоҷикистон ба хотири пандемияи коронавирус ифторро манъ карда буд. тағйири иловаҳо ба кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ ки имрӯз аз сӯи вакилони маҷлиси намояндагон ҷонибдорӣ шуд, афзоиши ҳаҷми ҷарима барои нақзи қонуни танзимро пешбинӣ мекунад. раиси кумитаи дин гуфт, меъёри ҳаҷми ҷарима 10 нишондод барои ҳисобҳо бештар шудааст. сулаймон Давлатзода афзуд, ҳадафи пурзур кардани ҷавобгарӣ пешгирӣ аз қонуншиканӣ мебошад. қонуни танзими расму оин дар тоҷикистон соли 2007 қабул шуд ки яке аз пурбастарин қонунҳои солҳои охир дар тоҷикистон аст, чун ба қавли мунаққидон озодиҳои инсонро маҳдуд карда ба ҳаёти маишиву хусусии сокинон дахолат мекунад.